Ба номи Худованди бахшояндаи меҳрабон, ниҳоят бораҳм. Аммо баъд, Иди Қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. Дӯстро табрик намудан суннати пайғамбар аст. Иди Қурбон омаду қурбони номат шавам. Аз барои илми ҳақ доим ғуломат мешавам. Номи Исмоилро мехонам бо овози баланд, ман асири ханҷари хуни резонат шавам. Иди Қурбон омаду қурбонӣ кардан воҷиб аст. Ин таърих ҳадияе аз ҳазрати Иброҳим аст. Иди Саиди Қурбонро ба ҳамаи шумо бародарон ва хоҳарон ва ба кулли бандаҳои муъмини мусалмонон табрик ва муборакбод намуда, аз даргоҳи Худованди якка ва ягона пеш аз ҳама имони комил, тани сиҳат ва дар корҳоятон бурдбориву комёбиҳо таманно дорам ва дар қалбатон чӣ нияти нек доред, ҷомаи амал пӯшад. Омин я роббил оламин. Аниси қалби худ танҳо Худо кун, Худоро дар дили шабҳо садо кун. Зи хавфи ҳақ агар ашке бирезӣ, ба ҳоли мани дӯстам дуо кун. Худо ёру Қуръон мададгори шумо бошад. Саломат бошед. Фарорасид Иди Саиди Қурбонро муборак бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба номи Худованди бахшояндаи меҳрабон, ниҳоят бораҳм. Аммо баъд, Иди Қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. Дӯстро табрик намудан суннати пайғамбар аст. Иди Қурбон омаду қурбони номат шавам. Аз барои илми ҳақ доим ғуломат мешавам. Номи